мегум ами долларо ягон табошам дар ами тани зубачиска мебинам ҳушумеро барошон долларо усу мемонем аи доллара чизи хубтару беҳтар ин кӯмак расонидан ба оилаҳое ҳастае ки ҷигарбандои хучона гум кардаганд. суратеро ки дар рӯи экран мондагиам сарразода муродбеги ҷамшед зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи варзоб ҷамоат деҳати зиде ҳамин бача дар город Ростов на Дону гум шудагиай. тағоёш банда алоқада баромадан ва илтимос карданд ки ҳамина як видео кун барои ёфтанаш кӯмак расон. илтимос бародаро ҳуштон барои ҳамин доллар чӣ хеле ки мера барои кори хайрам бояд ҳамун херава фаҳмидед барое ки доллар ай кори хайра қафо ай доллар дар дунё мемуна места а кори хайра қатимон у дунё мебарем барои ҳавай барои у дунёмона бояд мо доллар ҷамъ кунем пул ҷамъ кунем доллару пули у дунё кори савобай кори хайра. ба ҳамин хотир саҳмгузор бошен видеоро падилитса кунен ва дар ёфтани ҳамин додаре ки суратчо ҳозир дар ҳамин ҷо мондагим дар ёфтани ҳамин додар кӯмак расонен. рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран мебуро рақамҳои телефони тағаша мақсад агар ягон маълумоте дошта бошен бачаҳои Ростов на Дону бачаҳое ки дар Ростов на Дону қарор дорен ҳамин видеоро байни хитон падилитса кунен группаҳои ватсап дароӣ кунен группаҳои телеграм дароӣ кунен ва барои ёфтани ҳамин бародар кӯмак расонен. инчунин бародарое ки дар дохили зиндонҳо қарор дорен ё ин ки дар спецприёмҳо қарор дорен ман медонам паллибому шумо мана тамошо мекунен тамошо кардаеста бошен барои ёфтани ҳамин бародар кӯмак расонен. мо хурсанд мешавем иншаалло хонагиҳошонам хурсанд мешаванд агар ҳамин одам пайдо шава ва иншаалло дуо мекунанд одам ба дуо месабза. бародарои азиз ба ҳамин хотир видеоро лайк комментария ва падилитса кардана фаромӯш накунед ва барои у дунётон доллар ҷамъ кунед. ва тани зубачиска ман тамошош кардасем ношигри сари калаш баъд хушрӯа ёфтем. Hayat aşk kadri